айни ҳол дар дунё ҳамаи чиз бо технологияи навтарин муҷаҳҳаз аст. ба ҳама маълум аст, ки инсон дар вақти кор монда мешавад ва дар бисёре аз ҳолатҳо ба хатогиҳо роҳ медиҳад. Компютер бошад, аз чунин хатогиҳо намекунад ва корашро хуб ба анҷом мерасонад. дар ҳақиқат ҳамин хел аст ё ин ки баръакс? салом дӯстон, Файзиддинам бо шумо. Дэн Сондерс як бармени оддӣ аз Австралия мебошад, ки баръакси ҳамин ҳолатро нишон дод. ин қисса дар бораи мубориза бо нафс аст. Чунки Дэн шахсест, ки дар тӯли якчанд рӯз аз коргари оддӣ ба миллионер табдил ёфт. ин чӣ тавр рӯй дод, ба шумо нақл хоҳам кард. ин ҷавон 29 сола буд ва ҳамчун бармен дар клуби шабона кор мекард. зиндагии оддиёна дошт. дар як рӯз 12 соати корӣ дошт ва дар бораи соҳиби мошин шудан ҳатто фикр ҳам ба сараш намеомад. аммо ҳаёти ӯ дар як мижа задан ба куллӣ ранги дигар гирифт. якчанд сол пеш ӯ ба як ҳолате вохӯрд, ки танҳо дар филмҳо дида мешуд. он шаб вай дар ҷойи кораш шароб нӯшиду ба берун баромад ва хост аз банкомат каме маблағ бигирад. вай корти худро ба терминал андохт ва дар экран навиштаҷоте баромад: айни ҳол баланси шумо дастнорас мебошад. ӯ хост маблағро бо дигар усул гирад. ӯ худ мегӯяд: ман он вақт $200 аз кредитни шотам ба сберегательниям гузаронидам ва дар экран дидам, ки чунин навишта шуда буд: транзаксия қатъ шуд, ва кортамро берун баровард. ин ба ман хело ҳам тааҷҷубовар намуд ва ман хостам аз сберегательни шотам $200 бигирам. аммо банкомат ба ман $200 дод ва ман боз ба клуб даромадаму нӯшиданро идома додам, гуфт Дэн. нисфи шаб дар вақти хона рафтан назари Дэн ба ҳамон банкомат афтод ва ӯ хост ин усулашро бори дигар истифода кунад, ки ин бор ҳам чунин мешавад. Дэн аз як шоташ ба дигараш маблағи ҳархела гузаронид ва худ мегӯяд: ман фикр кардам, ки дар ҳолати мастӣ қарор дорам ва ин дар назарам менамояд. ва ман якчанд маротибаи дигар ин корро кардаму ба хона баргаштам. саҳарӣ дар вақти аз хоб хестан дар киссааш пулро дид ва кори шабона кардааш ба хотираш омад. дарҳол дар телефонаш шоти сберегательниашро аз назар гузаронид, ки $2000 қарздор аст. аммо ин дар ҳолест, ки вай $4000 маблағ гирифта буд. ин ихтироати бармен буд, ки чунин фоида ба ӯ овард. вай мегӯяд: ман пай бурдам, ки маблағҳои гирифтаам аз оне ки дар шотҳоям аст 1 баробар зиёдтар аст. ин маънои онро дошт, ки ман чӣ қадаре ки маблағ харҷ кунам, ба осонӣ метавонам аз як шот ба шоти дигарам ҳамон қадар маблағро гузаронам. ман метавонистам ба осонӣ аз соати 1 то 3 шаб пул кор кунам, ки баъдан фаҳмидам дар ин соатҳо банкоматҳо системаи худро обновлят мекардиянд. ҳамин тавр Дэн фаҳмид, ки бояд як қадам аз банкомат пеш бошад. дар як рӯз ӯ $2000 снимат мекард, дар рӯзи дигар бошад $4000 перевод мекард. ҳамаи рақамҳои ӯ 2 баробар афзоиш меёфтанд аз ҳисоби збой додани система. дар ана ҳамин соатҳо банкомат фикр намекунад, ки дар шот чӣ қадар маблағ дорад. вай танҳо пули нақдӣ медиҳаду тамом. ӯ мегӯяд: як рӯз ман ба бонк даромадам ва онҳо ба ман гуфтанд, ки дар шоти шумо $1,000,000 аст. ин боварнакарданӣ буд. ман ҳатто фикр ҳам намекардам, ки чунин шуданаш имкон дорад. бо вуҷуди ин ҳама, менеҷери бонк дар шоти Дэн ягон чизи ғайриқонуниро пайдо накард. ӯ дид, ки ҳаррӯза ба шоти вай маблағ ворид мешавад ва тамом. бо чунин маблағи бисёр ман надонистам чӣ кор кунам ва оғоз кардам чашидани лаззати ҳаётро. шабнишиниҳои боҳашамат ташкил мекардам. пардохти таҳсили дӯстонамро медодам. самолётҳои шахсиро ба иҷора мегирифтам. дар умум ҳеҷ чизро барои худ дариғ намедоштам.
ман пай бурдам ки маблағи зиёд доштан муносибати мардумро бо ман дигар кардааст. дар хотир дорам ки боре барои снимат кардани пул ба бонк даромадам ва дар паҳлӯи ман як духтараки зебо истода буд ва ман тавре кардам ки вай баланси маро бинад. миллионҳо кори худро кард. баъди 10 дақиқа вай розӣ шуд ки бо ман ба хонаам биравад. ин усули сеҳрангези Дэн дар байни дӯстонаш паҳн гашт ва баъзеи онҳо ба ӯ тавсия доданд ки ин корашро бас кунад ва баъзеҳо шод буданд ки чунин дӯсти саховатманд доранд. Дэн нахост аз ин боигариаш ба оилааш хабар диҳад, чунки медонист оқибаташ чӣ мешавад. то пай бурдани бонкҳо ки онҳоро ғорат карда истодаанд, зиндагии Дэн сиёҳу торик гашт. вай хело ҳам аз боздошт шудан метарсид. як шаб хоб дид ки гурӯҳи аз спецназҳо дар пушти дари ҳуҷрааш дар меҳмонхона ҳастанд. вай мегӯяд: ман дарҳол аз хоб хестам ва фаҳмидам ки ин ҳама хоб будааст. дар ин вақт дари маро тақ-тақ карданд ва ман ба худам гуфтам: акнун корат ба охир расид, Дэн. аммо вай коргари меҳмонхона буд. вақте ки инсон умрашро ба корҳои хуб сарф мекунад ва дар байн каме кори бад кунад, организм инро бардошт намекунад. ман ҳамеша дар ҳарос будам. вақте ки телефон занг мезад, ҳамеша бо тарс ҷавоб медодам. садои даруниам ба ман мегуфт ки ин корамро бас кунам, аммо ман аз нуқтаи баргашт хело ҳам дур шуда будам ва наметавонистам баргардам. каме баъд ӯро аз ҷои кораш пеш карданд. бале, ӯ корашро напартофт. вай мехост ки паноҳгоҳе дошта бошад, аммо аз сабаби ҳаёти бо кайфу сафояш вай ҳамеша ба кораш дер мемонд. дертар бошад, духтари нағздидааш ӯро партофт. аммо Дэн ҳаёти пурсафои худро идома додан гирифт ва зиндагиашро дар меҳмонхонаҳои 5 ситорагӣ сарф мекард. моҳи апрели ҳамон сол Дэн бо ҳамроҳии 2 духтари зебо бо чархвол ба кӯҳҳои кабуди Австралия тамошо рафт, ки он ҷо ҳафтае истироҳат кунад, ки ҳар як рӯзаш $2000 меистод. аз ҳама хароҷоти калонтаринаш он буд, ки вай самолёте бо 20 ҷои нишаст дошт ва иҷора мегираду ба ҷазираи Бали меравад, ки иҷорааш $100,000ро ташкил медиҳад. як қисми зиёди маблағро вай барои хониши дӯстонаш сарф мекунад ва якчанд дӯсташро барои хониш ба Франсия мефиристад. барои ман ин сарфи маблағ набуд. ман аз корам завқ мебурдам. куҷое ки ман будаму кортам ва банкомати сеҳрнок. хело душвор аст ба ин бовар кардан, аммо ним сол давом кард. ним сол корти безлимит. инро тасаввур карда метавонед? аммо рӯзе Дэн аз ҳамаи ин ҳашаматҳо монда шуд ва дар назди оина дар меҳмонхонаи 5 ситорагӣ дар ҳуҷрае аз ҳама қимат ба худ назар мекард ва худро намешинохт. ба худ савол дод: ту кӣ ҳастӣ? чӣ арзиш дорӣ? ту Дэн аз Австралия ҳастӣ ки падару модарат ба ту ҳалол зистанро омӯхтанд. ман намехостам ки оилаамро, хонаамро, дӯстону наздиконамро тарк кунам ва тамоми умр аз кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар фирор бошам. агар кӯшиш ҳам кунам, аз уҳдаи ин намебароям, худ ба худ мегуфт Дэн. баъди ана ҳамин Дэн ин корашро бас кард ва яке аз рӯзҳо ба бонк хабар дод ва онҳо гуфтанд ки акнун кори туро полисҳо хоҳанд ҳал кард. Дэн $80 миллион дар сумкаи варзишӣ гирифта дар таксии оддӣ ба бонк ташриф овард ва пулҳоро ба онҳо супорид. ҳама ҳайрон гаштанд ва ҳатто он рӯз бонк як рӯз кор накард. ҳеҷ кас намедонист чӣ шуда истодааст. як шахсе ояду $80 миллион диҳад ва гӯяд ки ин аз они шумост. Дэн 2 соли дигар дар озодӣ зиндагӣ кард. касе ӯро нарасид. ӯро тамоман дар бораи ин кораш касе суроғ намекард. мисли оне буд ки ӯро фаромӯш карданд. аммо Дэн роҳат хоб кардан наметавонист. дар сараш ҳамеша фикрҳои гуногун меомад, ки ин кораш дуруст буд ё не. сараш ҳамеша пур аз фикру хаёлҳо буд. аз ҳамин ҳисоб вай ҳатто ба равоншинос муроҷиат кард. аз кори ӯ рӯзноманигорон хабар ёфтанд ва дар бораи ӯ сюжаҳо омода мекарданд. Дэн нақшаи иловагӣ дошт, ки агар ба полисон таслим нашавад, ба Испания мегурезад ва маблағҳои худро дар бонк нею дар казино сармоягузорӣ мекунад. вай медонист, ки казиноҳо маълумотҳои муштариёни худро фош намекунанд, вале аз ин фикраш гашт. соли 2015 кор ба идораи суд афтид. ман дилам пур буд, ки боқимондаи умрамро дар паси панҷара мегузаронам.
аммо суд тамоман ғайриоддӣ гузашт. Ҳеҷ кас намедонист ки ман кадом қоида ё қонунро вайрон кардам. На судя, на прокурор. Бонк далелҳои қавӣ барои гуноҳи ман наёфт ва маро 1 сол зиндонӣ карданд. Соли 2016 ӯ аз зиндон баромад. Дар тӯли ин 6 моҳ Дэн ҳамагӣ $2 миллион сарф кардааст. Ҳозир дар вақти тамошои шумо Дэн дар ҳамон клуби шабонаи қаблӣ ҳамчун бармен кор карда истодааст. Маоши ӯ $22 дар 1 соат ташкил медиҳад. Ба зиндагии оддӣ баргаштан аз зиндагии шоҳона барои Дэн душвор буд. Дар яке аз пурсишҳои рӯзноманигорон Дэн чунин гуфт, ки албатта баъзе чизҳо душвор аст барои ман. Баъди он ҳаёте ки ман гузаронидаам, дар ҳаёти оддӣ бисьёр шодиҳоро ёфтан мумкин аст. Аз ҳама муҳимаш он аст, ки ман акнун роҳат хоб мекунам ва нисфи шаб аз хобҳои ваҳшатнок намехезам. Қиссаи Дэн бисьёр ба филм монанд аст ва бояд донист, ки ҳаёт аз сценарияҳои филмҳо дида хубтарашро месозад. Дӯстон, шумо ба ҷои ин кас мешудед, бо ин қадар маблағ чӣ кор мекардед? Фикр мекунам бароям интересно мешавад комментарияҳои шуморо бихонам. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, лайкро ҳатман зер кунед. Боқӣ ба ҳама саломатӣ.